салом алейкум дӯстони азиз, созе назен саломатиё хубай духтарако бозори Корвон даем як ҷои нижни билёи арзона шумода ма тавсия метиҳам. Нигоҳ кунен 60 сомон будай комплект. Мана бисёриё комплектта мепурсанд, марҳамат, ина 60 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи пажарка, сеюм дарвоза, 11 қатор охиронаш. Марҳамат, биёен бо айпеш хитон бинед. Нигоҳ кунед интихоб чиқа бисёр аиҷада. Ина хеле комплектҳо доранд. Иёям ами аз 100 сомон ин моделош сар мешавада. Ёшам арзонан. Такпушошон аз 10 сомон сар мешава. Инаи модело аз 20 сомон сар мешава, на? Хулас духтарако биёен айпеш бинен. Интихобшона бинен. Бисёри бадай. Пижама аз 50 сомон дариҷа пайдо мекунен. Ина марҳамат, касе да пижамаи 50 сомон дар курай. Ини хе пинюарои хушруми новинка овардаган 70 сомон ай. Диден? Фасониша 70 сомона дар курай. Хулас ҳама намуд дора, на? Ина и чанд сомаи тройкаи новинка? 120 сомонаи тройкаи фасониша бинен духтаро чандта расветка дора, да? Ана баъд футболка ҳастай. Касе ки футболка мега барои фитнес бисёриё мепурсанд. Ина 50 сомон духтаро. Ази бо як ала расветкаи. Кадомеш ки дар кор мешатона метонен нависеншона сурат мепартоян. Барои арусакоям интихоб хеле зиёдай. Ҳамаи рангҳо ҳаст. Мана инчунин занҳои ҳомиладор мепурсанд пижамаҳо. Доре, на? Ҳама моделоша. Мана нижни бельё, пинюар, чизе ки хоҳен. Ина ёра бинен духтаро. Саб бука ки хушрӯ шортикдора мепурсанд. Иё чанд сом будай? 100 сомон, 80 сомон да метиҳанд духтаро хушрӯгиша бинен. Ана баъд бо ҳастай инаи моделои новинка. Мана бинен, инаи боло ҳамаш пинюару двойкаву чизе ки мехоҳен бори навай. Мана купальник овардаган, баъд пижамаи детски овардаган, на? Пижамаи детскитон чанд соман? Пижамаи детски качествои нағз доранд духтарако 100 сомон. Ана баъд бо купальник, бисёриё купальник мепурсанд. Ина нигоҳ кунед качествои зури зуршай 100 сомон духтаро. Ана иям баъд 100 сомон и двойкара бинен. Мана беҳад фасонак 100 сомон бисёриё мепурсанд. Ина биёен анами нуқтаи савдода инамхе пижамаи хушро арзон меёбен. Доставка ҳамаи ҷо доранд духтарако. Айнаи комплектотон чанд сомай? Ина мо берун будаги. Чандан? Кадом 70 сом гуфтем. Ина духтаракон инами модело ҳамаша. Ҳамино ҳамаш 70 сомиян. Ина ё 50 сомон духтаро. Ина бисёриё мепурсанд. Ина 50 сомон. И 70 сомон. Ина и 70 сомон духтарако. Ина касе да дар курай ҳатман пеши ами хоҳарак биёен ё ки агар омада натонед нависеншона шумо да доставка мекунанд. Имконияти хеле зебо барои шумо духтаро барои интихоб кардантон. ира бинен иш 50 сомон. Чӣ хеле гуфтум пинюар ай 50 сомон пайдо мекунен. Пижама дар пешиё ай 50 сомон пайдо мекунен. Ами яса система ина двойка 100 сомон. Ина 100 сомон. Бо аз номи канали мо гап занед духтаро чизе ки хоҳен арзон карда метиҳантона. Мана доставка доранд. Ҳама намуд моделора дариҷа пайдо мекунен духтаро. Интихобшона бинед чиқа бисёра. Баъда наи ва ёра мепурсен. Мана аз ин модело ҳаста. Ай чанд сом сар меша? Ё ай 300 сомон сар меша то 500 сомон. Ина оригиналош аз 300 сомон сар мешава то 500 сомонара ҳастай. Мана хулас биёен бо хутон тамошо карда бинем. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи пажарка, сеюм дарвоза, 11 қатор охирон. Ами пеш аз широки ряд мешавада. Охирон контейнер мешава. Иҷада боша духтаро ма шумо да як страничка ёфтагием ки беҳад косметикаҳои фасон дора. Баъд нархошон арзонай. Чӣ хеле ки дар рӯи экран дидаистед нархошон ҳамаш навистагиай. Аз як палетка нигоҳ кунен 1000 намуд палетка дора. Аз як тональни чӣ намуде ки хоҳен ҳастай. Хулас ҳамаи чӣ барои занҳои азизи мо. То охира тамошо кунен нархош кати ҳамаш абзор кардагиай. хоҳен нависенша доставкатон куна. Ина рақамҳои ватсапшам навистагиям. Ана баъд поёни ҳамин навора тамошо кунен страничкашона отметит кардагиям. Бидроен ҳатман бо ауҷа ба ҳазур суратош кати тамошо кунен наворора бороша. Ираи помадора бинен ёра бинен духтарако ҳамаи чӣ доранд. Румяна
помада, бальзам, чизе ки дар корайтона нархҳои беҳтарин кати ана мехоҳарак шумода пешниҳод кардагиай. Иҷа як чизое ҳастае ки мисол мо дар бораш фаҳмидагӣ нестем. Барои бисёр чизо ҳозир нав биромадагиай. Иш барои чия, иш барои чия гуфта ҳамаша худаш бо шумода мефаҳмонад духтарако. Марамад ина мехоҳарак да нависен. Доставкашон хеле зудай, тез доставкатон мекунанд. Боро ҳамаш наличияй духтарако. Ё ягонташ падзаказ нестай. Чизе ки инамҷа ҳозир интихоб мекунед, доставкатон мекунанд. Консилер, румяна, пудра, чизе ки хоҳен доранд охи духтаро. Баъд ҳозир то охири навор ма тамошо кунед, кисточкаҳои оригинал доранд. Барои мисол тананию, тену, тушу, барои ҳамаи чи ҳастай. Ина нигоҳ кунед, аз як кисточка беҳад намудҳои бисёр доранд. Аз дигар намудошам ҳаст мана пудра, тен, чӣ тавре ки гуфтум охи ҳамаша номаша намедонӣ ки чӣ чияй. Таке и хоҳарака бипурсен, пурра када мефаҳмонатона, бо метонен ки интихоб кунен. Консултатсияи бепул дорад духтарак, ки кадомаш нағзай тавсиятон бо худаш мекунад, мефаҳмад.